Маҳкамаи Русия сокини Тоҷикистон Холида Фотеҳро бо моддаи даъвати оммавӣ барои фаъолияти террористӣ ва сафидкунии терроризм айбдор дониста, ӯро 2 сол аз озодӣ маҳрум кард. Чхеле ки додситони минтақа хабар медиҳад, Холида Фотеҳ соли 2012 ба Русия омада, иҷозати истиқомати гирифта дар яке аз маҳаллаи вилояти Владимировск зиста аст. Сипас бо дастрасии интернет дар сомонаи иҷтимоии Одноклассники саҳифа кушода, гӯё дар он ҷо навореро ки ба фаъолияти террористӣ тарғиб менамуд, нашр кардааст. Дар хулосаи коршиносон гуфта шудааст, ки дар навор таблиғот ба ҳалокат расондани ғайримусулмонон ҷо доштааст. Иброз доштан дар додситон. Бояд қайд кард, ки солҳои охир дар Русия барои нашр дар сомонаҳои иҷтимоӣ садҳо мусулмонони Русия ва дигар кишварҳо маҳкум шудаанд.